Салом ба ҳамаи бародарон ва подписчикои канали Қурбонов. Бародаро, имрӯз 19 октябр дар мошинбозори Душанбе ҳастем. Рӯзи шанбе аст ва мошине ки шумо гуфтагем, кӯшиш мекунем ба навор бигирем. Ҳай, имрӯз нисбат ба рӯзи якшанбе мошин кам ай дар мошинбозор. Бо пага бо мошино бисёр медорад дар бозор. Хоб, бародаро, хайр, чанд қадаре ки тавонистем, барои шумо видеоснимат мекунем мошинои гуфтагитона. Мерседес СЧК, бачо, солаш 98-м. Ҳозирам анҷо шахшу ба навор мегирем, бо акам барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Бобин, агай моторш сар мекунем, бачо, моторш чанд ака? Як ҳашт? Як ҳашт. Газ, бензин? Газ, бензин. Расходаш чанд қара? Бензин қати минимальный нӯҳ яка, максимальный ҳам 10 зиёдтарай. Газ қати 11 литр қати 100 километр мешавад. Яъне ягон проблема надорад? Не. Мотор? Надора мотор, 100. Баллоно нава. Лабнои краскаи хичай? О. Алон шаминем, бачо, 174 ҳазор пробег дорад. Кондиционераш кор мекунад? Ҳама чизаш кор мекунад. АБС, дубликат, чор электропакет, кондиционер, ҳамаш кор мекунад. 98 тозай, кузов ҳам 98 ай, техпаспорт, оинаҳош ҳамаш 98 ай. Задаги падаги надорад. Баъд ҳуҷҷатҳош чанд хайнака? Ҳуҷҷатош то байни феврал. То байни феврал. Чанд моҳ мешавад? Панҷ ай, се ай, чор ай. Баъд ҳамин ҷои пулгирӣ чанд аст барои ҷои бачаҳои муҳоҷира? Пулгирӣ, мака, ҳами 55 000 пул. Барои бачаҳои муҳоҷира, хай, ягон сум мегзарем, ха? Не, хай, муомила мекунем, ягон камтар. Мешавад. Бо номеро телефон табла камонем. 907 79 06 00. Мо, бародаро, занг мезанед, акам барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хай, бо ай наздик ме суҳбат мекунем, бо савдоам мешавад. Ходовоиш 100%, амортизатораш нав задагим, баллонош навай ҳар чорш. Volkswagen, бачаҳо, солаш 2013 ай. Объёми мотораш 2 ай, турбо. Ҳозир ҳам аҷо шахшу ба навор мегирем, бачаҳо, хай, бо худтон пурратар маълумот мегирем. Ҳозир як салон шавгирем ку, як салон шавгирем. Барош маҳкам аст, салон ша мегирифтем як. Коробкаш автомат ай, кондиционер. Агар хафо бинед, бародаро. Баъд чанд хар аз худ дорам ё ака? Дар шаҳр ҳашт ним тай, дар трасса шаш ҳафт. Бензин аю? Ҳуҷҷатҳош чанд хай набошад? Не, не, ҳуҷҷатҳо чанд хай надора ҳуҷҷат? Ҳеч ҳамия надора, ҳам паспорта чиро справка шута мекунам, ҳам ячи дора. Ба ҳамон одам мегираш, ҳамон ҳама чиз ҳамон мегира. Баъд чанд пул ҳамҷои пулгириш камтар? 105. 105 000 сомон. Ҳам 5000 дига шабгузари 100 тамон чӣ на? 11 та мешавад. Ма қимат гуфтагим, сум дар кора. Сум дар 14 та. Хуб, 105 000 сомон. Номеро телефон табула камонем. Пеш дастай. Номеро телефон шаем, бачаҳо занг мезанем, хай, бо савдо мешавад. Номерош 919 98 59 65. М? Опел Зефира, бачаҳо, солаш 2000 ай. Ҳозир анҷо шахши ба навор мегирем, хай, бо худтон пурратар маълумот мегирем. Моторш як ҳашт, газ, бензин, гази евро 4 задагиай. Хоб, ҳуҷҷатҳошам яксола ҳай. Дарс маҳкамай салон шад. Ира баъд нақша чанд сум гуфтес ака? 43 та. Бо бародарон номерои телефон шаймонум занг мезанед, хайр бо барои шумо пурратар маълумот метам. Хайр бо ин ахтони дест астониша. Чӯи балоншам на. Номерои телефонаш 935 18 88 38 занг мезанед. Хайр бо савдо мешавад. Тойота Camry бачо, Camry 2 аз солаш 2009. Узам аҷо шахшу ба навор мегирам, бинем бачо. Тонировка кардагиай. Коробкаш автомат ай кондиционер. Ҳамаш қоидаи кор мекунад, хайр бо нахто бинем салом ша. Моторш 2.4 бензини холӣ. Ҳуҷҷатош қайд тонировкаш чанд хабушака? То 2020 моҳи май. То 2020 моҳи май ҳуҷҷат дорад. Қайд тонировкаш ай. Баъди чанд пул мешавад ками? 80 та. Ай номер абоно мешавад? Ку номер телефон абоно. Номер телефон. 118 99 23 89 занг мезанем бачо, хайр бо барои шумо пурратар маълумот метиҳам. Бачое ки бисёр кия пурсидагӣ будем, ковинакта солаш 2011 ҳай. Бизам аҷо шахшума навор мегирем, бинем хайр бухтун. Бензини холӣ ай, мотораш 2.4. Соли 2011. Як салом шад мегирем, салом шад мегирем бачо. Электропакет коробкаш автомат ай кондиционер ҳамаш қоидаи кор мекунад, хайр бо ин ахто бинед. Зади камера ҳамаш ҳаст, қоидаи. Ира баъд ҳуҷҷатош чанд хай набоша ка? Ҳуҷҷатош. Ҳуҷҷат дора она. Хуб. Ҳамин. Ҳа? Ҳамин. Шумо январ. Январ да? Мо январ. Баъд чанд сол ҳам ҷои пулгириш камтар? Хуб, мешидагиш буд 110 ҳазор. 110 та. Номери телефонтон бимонем. Авҷи чандан? Ман монам чи? Мешавад. 909 909 01 11 27. Хуб бародаро, ман номера ки монам занг мезанед, хайр бо барои шумо пурратар маълумот мекунам. Opel Vectra бачо солаш 2003 май. Оҷам аҷо шахшу манавор мегирам, бинем бачо, ина моторш 1.6 16 газ бензин, газ Евро 4 задагия. Хеле бадам расходш. Оз як салон шамил. Салон шамил бачо. Кондиционерш кор мекунад. Ҳуҷҷатош чанд хайна ака? 11 моҳига дора? Я 3 моҳ ҳуҷҷат дора бародаро, хай. Ай нарх чанд пул ай ҳам ҷои пулгириш? Ҳа? 40 та. Ҳамин номера моно мешава? Ҳамин номерора. 880 08 03 03. Хуб бародаро занг мезанем. Хай бо қадри худашон суҳбат мешавем, бо савдо мешавам. Бачаҳое ки Некси пурсидагӣ будем, хуб ин якта солаш 95 ай тонировка кардагия бачаҳо. Хуб газ, бензин. Боз як салом шам мегирам, бинем бачаҳо салом шам. 279 ҳазор пробег дора, коробкааш автомат ай. Нархша чанд тафти ака? 18 та. Бо савдо меша. Номро телефон тавга камона. 26 84 44 64 00 занг мезанем. 00 занг мезанем бачаҳо, хай бо савдо мешавад.